салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо бародаро. Хеле ки моҳи шарифи рамазон аксия дорем. Аксияи мо чие ки канали мо ремонтай. Ма ба шумо чи пешниҳод карданем ки тифалое ки дорем нархашон мисол 30 сомонӣ то 50 сомония тифайл дорем. Мисол ҳама чизош навай, ҳама ҷош камбудӣ надоранд. Хубиш чие ки тифала мисол истифода мебарен. У гарантия дора, мисол 2 моҳ, муддати 2 моҳ да яке месӯза. 30 сомон мехари ё 50 сомон мебиёен, ҳамун тифаламада метиен. Ма ба ҷош як тифайл дига то метием, бо ҳама хеле ки гарантияи дили пирқатӣ. Ҳама хеле аксияи мо 10 мисол то ҳам 10 рӯза чӣ мекунен, ҳамиё 2 моҳӣ кафолат дора. Мисол аксиямон 10 рӯз хеле давом медиҳад. Баъд мисол то 2 моҳа ҳамун гарантияш мабодо. Лекин иншоалло боварӣ дорам ки ин чиз хизматона мекунанд. Ин хубӣ дора барои бақувватай. Агар ҳамин вариант маъқултон шава, класс ҷиқи, лайка ҷиқин, натонем омада бародаро ҳамихе як дастгирӣ кунен, падилитса кунен ки як дигар касон бинанд бародаро. Ҳамихе бирои мисол канали мо як пешрафта шава. Мисол мо ҳам хеле аксияумона зиёд кунем, аз ҳисоби подписчик чанде подписчик зиёд шава, ӯ мардум да хеле хубай, модам хубай, ҳамахе хеле мора мешиносанд, хеле мора мебинанд ва камбағал да хубай. Зиндаву сарвалом бошед. Раҳмат. Як бор дигар Рамазон муборак шавад. Аллоҳ нигоҳ.